дар рӯзи дуюми мусобиқаи гранд слами париж тоҷикистонро се ҷудочӣ акмал муродов дар вазни 81 кило, комрон шоистопирён 90 ва шакармамад мирмамадов дар вазни ҷамъи 100 кило намояндагӣ карданд. акмал муродов ки дар даври аввал озод буд, рақобатро аз даври дуюм бар муқобили намояндаи ҳамсояи кишвари ӯзбекистон расулов камолиддин баргузор кард. дар ин рақобат акмал бо 2 вазари шикаст хӯрда аз идомаи сабқатҳо бенасиб шуд. комрон шоистопирён дар вазни 90 килограмм барои баромадан ба даври дуюм ҷудочии кишвари Колумбия Баланта Франсискоро аз сари роҳаш дур кард. дар даври дуюм устопирён аз Кристофер Калюлейди эстонӣ мағлуб гардид. ҷудочии дигари тоҷик Шакармамад Мирмамадов дар даври нахуст аз намояндаи Муғулистон Тувшинбаяр Найтаниян шикаст хӯрд. хотиррасон мекунем ки дар рӯзи якумин чорабинӣ Соҳон Маҳмадбеков ва Беҳрӯзи Хоҷазода ҳарду дар вазни 73 килограмм сазовари зинаи ҳафтум гардида буданд ва бо ин натиҷа соҳиби 260 имтиёзӣ шуданд. акнун мавқеи ҷудочиёни кишвар дар рейтинги Федератсияи байналмилалии ҷудо беҳтар гардида имкони рохати бозии олимпӣ низ барои онҳо осонтар шуд.